ассалому алайкум бинандагони гироми барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Дар сози бо шумо Муинса Тамулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ализода Самариддин, намояндаи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Караева Бахтигул ва дигар масъулин ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба мубориза бар зидди бемории коронавирус баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. таваҷҷӯҳ намоед. санаи 12 ноябри соли равон дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи навбатии ситоди мубориза бар зидди бемории сироятии COVID-19 баргузор гардид. дар ситод муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ализода Самариддин, намояндаи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Караева Бахтигул, сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Мақсудзода Фаррух, роҳбарону кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр, воҳидҳои сохторӣ ва дигар масъулин ширкат варзиданд. ҷаласаи навбатиро иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ оғоз бахшид ва намояндагони вазорати тандурустӣ, созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро ба шаҳри Панҷакент хайрамақдам гуфт ва изҳор дошт, ки имрӯз тамоми аҳли ҷаҳон ҷиҳати мубориза бар зидди ин бемории хатарнок аз тамоми имкониятҳо истифода менамоянд. муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ализода Самариддин зимни суханронии хеш таъкид намуд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон паст шудани шиддати паҳншавии бемории коронавирус ба мушоҳида мерасад, вале мо бояд чораҳои пешбирикунандаи табобатиро ҳамарӯза тақвият бахшем. дар ҳамкорӣ бо кормандони муассисаҳои табобатӣ ва маърифати баланди мардум ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ ҳамагон масъулияти баландро эҳсос намоем. ӯ таъкид намуд, ки имрӯзҳо бо вуҷуди гузарондани чораҳои безараргардонӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ, ҳолати риоя нагардидани қоидаҳои худмуҳофизатӣ аз қабили истифода накардани ниқобҳои тиббӣ, риоя нашудани масофаи байни ҳамдигарӣ, гашту гузори безарурияти шаҳрвандон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба мушоҳида мерасад. бо назардошти ин ҳолатҳо, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ализода Самариддин ба роҳбарият ва фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакент пешниҳод намуд, ки бояд чораҳои пешгирикунанда аз ин бемории хавфнок аз тарафи ҳамаи ташкилоту муассисаҳо новаста аз шакли моликият ва самти фаъолият тақвият дода шуда, ҳамзамон корҳои тарғиботиву ташвиқотии бомарон ҷараён гиранд. ӯ таъкид намуд, ки айни замон дар кишварҳои ҷаҳон шумораи гирифторони ин беморӣ ба 51 миллион нафар расида, барои табобати беморон ва пешгирии сироятёбӣ то ба ҳол воситаҳои дорувор пурра мушаххас нашудааст. дар маҷлиси ситоди навбатӣ сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент, муовини раиси ситоди доим амалкунанда оид ба пешгирии коронавирус дар шаҳри Панҷакент Маҳмурод Сафаров пиромони рафти кори ситод гузориш дод. вазъияти мавҷударо ба таври мушаххас шарҳ дод. ӯ иттилоъ дод, ки вазъият айни замон дар ҳолати мӯътадил қарор дорад. аз ҷониби кормандони муассисаҳои
табобатӣ ҷиҳати бо мардум анҷом додани суҳбату мулоқотҳо, аёдати хона ба хона, чораҳои безараргардонӣ пайваста вусъат ёфта барои ташхису табобати беморон имкониятҳои хуб фароҳам оварда шудааст. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Холиқзода Абдухолиқ ба шахсони масъул дастур дод ки онҳо новбаста аз вазъи ба амал омада тамоми тадбирҳоро барои вусъати корҳои тарғиботӣ фароҳам овардани шароитҳои ташхису табобат дар масъалаҳои тандурустӣ таъмин намоянд. дар маҷлиси ситоди навбатӣ намояндаи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Кариева Бахтигул низ оид ба рафти корҳои иҷрошуда ва тадбирҳои аз ҷониби масъулин роҳандозӣ гардида ҷиҳати пешгирии бемории сироятии коронавирус изҳори қаноатмандӣ намуд ва аз таъкид намуд ки мо бояд бо ҳар роҳу восита барои пешгирӣ аз ин беморӣ тадбирҳои таъсирбахшро амалӣ созем. ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз бемории коронавирусро иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаҳс кард. ӯ бори дигар дар назди аъзои ситоди шаҳрӣ, роҳбарони масъули масъалаҳои табобатӣ, ташкилоту корхонаҳо, раисони ҷамъиятҳои деҳот, кумитаи маҳаллаҳои шаҳр ва дигар масъулин супориш дод ки онҳо бояд пайваста ҷиҳати тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, баландбардоштани маърифати тиббии мардум, роҳу усулҳои нави ташхису табобати ин беморӣ бо як масъулияти баланд муносибат намоянд ва мо кӯшиш ба харҷ диҳем ки мардуми Панҷакен эҳсос намоянд ки аз ҷониби мақомоти давлатӣ муассисаҳои табобатӣ барои ташхису табобати бемории коронавирус имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. гузориши Аббос Ҳамросода Исмоилҷон Холов аз толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен. санаи 16 ноябр дар манотиқи кишвар рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. дар бораи ин санаи фархонда ва чорабинҳои дона мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шоҳида Қиёмзода ба мо чунин ибрози андеша намуд. ҳамасола санаи 16 ноябр дар ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ки ин рамзи арчгузорӣ ва ифтихор доштан аз Тоҷикистони азиз, аз президенти маҳбубамон ба шумор меравад. ман аз фурсати муносиб истифода бурда пеш аз ҳама кулли мардуми Панҷакенти Бостониро бо ин рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод мегӯям. ба онҳо сеҳатмандӣ, сарбаландӣ ва хонаи ободро таманно дорам. баробари истиқлолият худованд ба халқи мо роҳбареро насиб гардонид ки бо кирдору амалҳои некаш тавонист мардуми парешонро муттаҳид дар кишвар сулҳу ваҳдат ва ба ҷанги бемантиқ хотима диҳад. дар натиҷаи заҳмату талошҳои сарвари давлат ва пешвои муаззами миллатамон дар тӯри солҳои гузашта тамоми рукнҳои давлатдорӣ барқарор шуданд, сулҳ ва ваҳдати миллӣ пойдор гардид, рушди устувори иқтисодиву иҷтимоии мамлакатамон таъмин гардид, худшиносию худогоҳии таҳким шуд, ҳисси ватандӯстии мардуми Тоҷикистони азизамон афзуд. ба ҳамаи ин дастовардҳои беназири мо тавассути роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистонамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хирати халқи сулҳпарвар, меҳнатдӯсту соҳибмаърифатамон ноил гардидааст. барои дар сатҳи зарурӣ таҷлил гирифтани рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен тибқи нақшачорабиниҳои худ тадбирҳои судмандро амалӣ намуда истодааст. санаи 16 дар коҳи лоиқ
тантанаҳои идонаи рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад, бо ҷалби доираи васеи аҳолӣ фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакен баргузор мегардад. Ва ҳамчунин бояд қайд намоям, ки бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамчунин дар доираи чорабиниҳо бахшида дар доираи чорабиниҳо доир ба пешгирӣ намудани бемории сироятии коронавирус пагоҳ, яъне 14 ноябр дар шаҳру деҳоти Панҷакен шанбегии умумихалқӣ эълон гардидааст. Ман итминони комил дорам, ки кулли мардуми Панҷакенти бостонӣ бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи кишвар, бо ба роҳ мондани корҳои ободониву созандагӣ, бунёдкорӣ, сабзу хуррамгардонӣ пагоҳ, яъне санаи 14 ноябр ба шанбегии умумихалқӣ фаъолона иштирок менамоям. Бори дигар кулли мардуми азизамро бо рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон табрику муборакбод мегӯям. идомаи барномаи тиловизии пайғом. бо ташаббуси Ассотсиатсияи халқҳои Авроосиё санаи 12 ноябр бахшида ба рӯзи ҷаҳонии сифат конфронси байналмилалӣ дар шакли онлайн баргузор гардид, ки дар он устодону олимони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо роҳбарии ректори донишкада профессор Муаззамхон Ансорӣ ширкат варзиданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. бо иқдоми роҳбарияти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, ташаббуси Ассамблеяи халқҳои Авроосиё ва донишгоҳи давлатии Москва, Академияи илмҳои Русия онлайн форум конференсияи байналмилалӣ дар мавзӯи рӯзи умумиҷаҳонии сифат 2020 баргузор гардид. дар ин конференси байналмилалӣ ҳайати профессорон, номзадҳои илм, устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен бо роҳбарии профессор ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Муаззамхон Ансорӣ ширкат варзида пиромони мавзӯи сифати таҳсилот дар шароити технологияи рақамӣ андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд. ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен профессор Муаззамхон Ансорӣ мақсаду мароми конференси байналмилалиро, ки дар шакли онлайн баргузор гардид, ба мо аз ҷумла чунин шарҳ дод. به همین خاطر کنفرانسی که در روز جهانی صفت تحصیلات در از طرف اسامبله بین المللی اساساتی یورازیا گذرانده شد که در آن زیاده از 30 دولت‌های جهان اشتراک کردند. از جمله در این کنفرانس اون دستاوردهایی که درباره رشد سیستمی تکنولوژی خصوصا تأسیس تکنوپارک هایی که از طرف جناب دولت شده شد باعث نمونه گشت و از طرف دانشکده آموزگاری ما نیز این چیز معرفی کرد. کنفرانس طوری 5 ساعت دوام کرد. در این نوبت از جمله ریاست دانشکده فعالانه اشتراک کرده، سوال جواب‌های خیلی زیاد و توجهی تشکیلات خارجی از جمله مکتب‌های عالی خیلی زیاد کرد. مورد ذکر است که در این کنفرانس بین المللی رکتور دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکین معظمخان انصاری با نقش و مقام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در سمت توجه ظاهر نمودن به ساحه علم و معارف و بلند برداشتن استحصالات از جمله اعلان نمودن هدف 4 ملی صنعتی‌کنی با سرعت کشور مخصوص تاکید ساخت و اظهار داشت که این کنفرانس بین المللی در عرفه روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید که ما باید از چنین پیشوای ملت همیشه افتخار داشته باشیم. باعث خوشبختی ملت و دولت ما است که ما چنین پیشوا داریم. وضعیت امروزه جامعه جهانی چطوری که پیشوای ملت قید کردن وضعیت به نهایت متشنج از همه جهان، هم از جهت آنه که بیماری عمومی جهانی فراگیر هست و غیر از این امروز در جامعه
дар ҷомеа дар баробари ҳамин муносибатҳои байни давлатҳо хело маҳдуд шудагааст ва ба ҳамин хотир дар баробари он корҳои ободоние ки пешвои миллат дар ҷумҳурӣ дар то оғози интихобот ва баъд аз он сафарҳое ки кардан мо шоҳиди он гаштем ки гуфтаҳое ки он кас дар паёми худ дар баромадҳои худ мекунад ҳамашон хело дар сатҳи баланд амалӣ мешавад. ман бори дигар ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки хизматҳои пешвои миллат дар баланд бардоштани фарҳанг, забони миллӣ, адабиёт, дигар соҳаҳое ки имрӯз барои арзи вуҷуд кардани миллат хизмат мекунанд бениҳоят беандоза хело бузург аст. ҳатто тасаввур кардаам имрӯз мушкил мешавад ки бовари шахс намебиёд ки дар як муддати кӯтоҳтарин сатҳи забони давлатӣ, забони миллат, баланд бардоштани фарҳанги миллат, ҳамаи ин корҳое ки имрӯз шуда истодааст. як саразми бостон як ҷаҳон аст. имрӯз муаррифӣ кардани саразм аз тарафи пешвои миллат албатта ҳар як шаҳрванди тоҷикистон, хусусан водии зарафшон, шаҳри бостони панҷакенро водор мекунад ки мо ҳатман шабонарӯзӣ кор кунем ба хотири поянда будани давлату миллати худмон. واقعا کنفرانس بین المللی بخشیده به روز عمومی جهانی صفت 2020 که از طریق آنلاین برگزار گردید در بین عالمان و متخصصان 30 کشور قاره اوراسیا برای بلند برداشتن صفت تحصیلات در شرایط تکنولوژی رقمی اهمیتی بسیار کلان داشت و اشتراکچیان آن بار دیگر از تجربه یکدیگر ثمره‌ناک استفاده کردند. گزارش عباس همراساده شاحسین صالحов از دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند. дар китобхонаи марказии шаҳри панҷакент бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон конфронси илми адабӣ дар мавзӯи пешвои миллат роҳнамои миллат доир гардид. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар китобхонаи марказӣ конфронси илми адабӣ таҳти унвони пешвои миллат раҳнамои миллат баргузор гардид. конфронс бо сароидани суруди миллӣ аз тарафи аъзоёни фаъоли китобхона оғоз гардид. сипас хонандагон дар васфи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шеърҳо қироат карданд. салом эй пешво марди худдодо бикарди аз сари нав кишвару бод ҳама аҳсан ҳама хонем таҳсин ба он фарзона модар ки ту розо. вақте ки тоҷикистон дар хоку хун ниҳон буд фармонравои мутлақ дорандаи камон буд пиру ҷавони кишвар ларзон зи бими ҷон буд сарсону хонавайрон аз дасти ҷоҳилон буд. ту омадӣ ба майдон эй пешвои миллат гашти ба рӯзи сахтӣ мушкилкушои миллат. ин ки мебинӣ манам як ғолиби майдони суд дар ҳавои ҷони худ тоҷики саргардони суд субҳи содиқ медамад аз шонаи сабзи ватан дар фазои созгори чеҳраи хандони суд. узви фаъоли китобхона бо муллозода хайринисо дар бораи тарҷумаи ҳоли асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон маълумоти мухтасар дод. хонандаи фаъоли китобхона Норуф Рӯдакӣ савганди президенти ҷумҳурии тоҷикистонро қироат кард. пас савгандёдкунии президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шунавонида шуд. сармутахассиси шӯъбаи иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шукуров Ифтихор бо рӯзи президент ҳамаи иштирокчиёни конфронсро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда қайд кард ки
асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони бесарусомониҳо ихтиёри давлатдориро ба даст оварда, пеши роҳи хатари нобудии онро гирифт, оташи ҷангро хомӯш кард, мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барқарор намуд. Ҳамзамон Мавсуф дар суханронияш қайд намуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба ҷавонон эътимоди зиёд дорад ва аз фаъолияти онҳо дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ қаноатманд аст. пешвои миллат намунаи ибрати воло барои ҷавонон мебошад. дар конфронс суруди ватан аз ҷониби аъзои фаъоли китобхона Сабрина Мустафоева садо дод ки таби ҳамаро болида кард. пас хонандагони фаъоли китобхона гуфторҳои сиёсатмадоронро дар васфи пешво пешкаши иштирокчиёни чорабинӣ намуданд. Сипас маърӯзаи омӯзгори ҷавон, магистранти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Нуруллоев Шириншоҳ дар мавзӯи иҷлосии 16-уми шӯрои олии иҷлосии тақдирсозии миллат шунида шуд. иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳри Бостонии Хуҷанд баргузор гардид, давлати тоза истиқлоли моро аз парокандашавӣ эмин дошт ва миллати кӯҳанбунёди тоҷикро аз гирдоби нобудӣ раҳонид. роҳбари дафтари матбуоти Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Турдибой Солеҳзода дар суханронияш дар бораи салоҳияти президент маълумот дода аз ҷумла таъқиб кард. ва инҷо як савол меояд ки чаро мо рӯзи президента қайд мекунем? ба чӣ хотир? нахуст ба он хотир аст ки дар иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ ки инҷо дар борааш нақл намудам, яке аз қарорҳои иҷлосия ин буд ки комиссияи таҳияи қонуни асосӣ Конститутсияи Тоҷикистона ташкил доданд ва таҷрибаи 26-солаи баъди қабули ин конститутсия ва ҷорӣ кардани низоми президентии идоракунии давлат собит кард ки мо роҳи дуруста интихоб кардаем. асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳақиқат меъмори ваҳдату ягонагии тоҷикон аст. имрӯз тамоми ҷаҳон аз таҷрибаи сулҳи тоҷикон ибрат мегирад ки боиси ифтихори мо мардуми тоҷик мебошад. конфронси илмӣ адабӣ дар китобхонаи марказӣ хеле судманд гузашт. гузориши Фирӯза Одилзода, Шоҳусайн Солиев. барномаро идома медиҳем. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 10 озмуни расмкашӣ дар байни кӯдакон гузаронида шуд. тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои эд аз соли 2016 то ба ин ҷониб ҳар сол санаи 16 ноябр рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад. дар арафаи рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми роҳбарияти муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 10 Офтобак дар байни гурӯҳҳои кӯдакистон бо иштироки тарбиятгарандагон озмуни расми беҳтарин гузаронида шуд. кӯдакон бо як меҳру самимият дар варақи сафед бо қаламҳои ранга байни ҳамдигар қуввозмоӣ намуда манзара ва ё расмҳои дилхоҳи худро кашиданд. мудираи кӯдакистони Офтобак Нодира Азамқулова тарбиятгарандагонро бо рӯзи президент самимона шодбош намуд ва изҳор дошт ки дар кӯдакистон барои баланд бардоштани ифтихори миллӣ, тарбияи ҳарбӣ ва тандурустӣ таваҷҷӯҳи калон зоҳир мегардад. мо тасмим гирифтем ки дар арафаи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар байни кӯдакон чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ ва фарҳангӣ баргузор намоем. барои иштироки фаъолона дар озмуни расмкашӣ, ифтихору шукргузорӣ аз давлати соҳибистиқлоламон Тоҷикистон ва пешвои муаззам президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кӯдакон тӯҳфаҳо тақдим гардид. бояд қайд намуд ки бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар муассисаҳои томактабӣ ва таълимии шаҳру деҳоти Панҷакен чорабиниҳои хотирмон гузаронида шуданд. гузориши Дилшода Ҳалимова, Исмоилҷон Холов аз кӯдакистони рақами 10 ба номи Офтобак.
нақшаи кори кормандони қисми мустақилии рақами 38 хадамоти оташнишонии шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо намояндагони ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқи Панҷакент ҷиҳати истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор санҷишҳои муштаракро идома мебахшанд. дар асоси нақшаи корӣ кормандони қисми мустақили 38-уми хадамоти давлати оташнишонӣ оид ба муҳофизати шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо намояндагони ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқи Панҷакент ҷиҳати истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ дар маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент санҷишҳои муштарак гузаронида чанд нафар шаҳрвандоне ки ба қонуншикарӣ даст доштанд онҳоро ошкор сохтанд ва нисбати онҳо бо омода сохтани санадҳои зарурӣ чораҷӯӣ карданд. ёдовар мешавем ки имрӯзҳо аз ҷониби қисми мустақили 38-уми хадамоти оташнишонии шаҳри Панҷакент барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор ва истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ санҷишҳои муштарак бо муваффақият идома дорад. бинандагони гиромӣ ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи раисони ҷамъиятҳои деҳот, кумитаҳои маҳал, ташкилоту корхонаҳо новобаста аз шакли моликият, соҳибкорону тоҷирон ва мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент мерасонад ки санаи 14 ноябри соли 2020 дар шаҳру деҳоти Панҷакент бо мақсади истиқболии сазовори рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи чорабиниҳо ҷиҳати пешгирӣ намудани бемории сироятии коронавирус COVID-19 шанбегии умуми халқӣ баргузор мегардад. аз ҳамаи шумоён даъват менамоем ки дар ин ҳашари умуми халқӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ фаъолона ширкат варзида дар ободу зебо ва тозаву озода намудани диёри босониямон саҳми хешро гузоред. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво барои санаи 14 ноябри соли 2020 шинос мекунем. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон санаи 14 ноябри соли равон шабона боридани барфу борон пешгӯӣ мешавад. ҳарорат шабона аз 0 то 1 дараҷа гарм ва рӯзона ҳавои абрнок боқӣ монда ҳарорат то 1 дараҷа гарм мешавад. бегоҳӣ ҳарорат то 3 дараҷа хунук мешавад. худро аз ҳавои сард ва бемориҳои сироятӣ муҳофизат намоед, зеро саломатии инсон дар дасти худи ӯст. хайр, то барномаи дигар шоди пирӯз бошед.